шурӯъ аз 1 апрели соли равон маъракаи даъвати ҷавонони синни ба 18 расида барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат оғоз гардид, ки дар рӯзи аввал дар шаҳри Ваҳдат ҷавонон бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ ба комиссарияти ҳарбӣ ихтиёран ҳозир шуданд. даъватшавандагон бо майлу иродаи хеш ва ҳисси баланди меҳанпарастӣ барои адои қарзи шаҳрвандӣ ва ҳимояи марз буми кишвар бо азми ҷавонмардона ва садоқат ба ватан омодагии комил доштанд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо хоҳиши худ омадан мехоҳам, ки қарзи шаҳрвандӣ худро иҷро кунам ва ин вазифаи ҳар як ҷавонмард аст. барои ман шараф аст меодоватам. баъди хатми донишгоҳ ман тасмим гирифтам, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун фарзанди бо нангу номуси ин кишвар адои хизмат намоям. дар шаҳри Ваҳдат нақшаи даъвати ҷавонон барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар рӯзи 1 даъвати баҳорӣ 100% иҷро гардид. афзоиши беш аз ҳарвақтаи ихтиёриён барои хизмат ба ватан далели ифтихормандӣ аз ватандориву ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ аст. маҳз шуҷоату мардонагии чунин ҷавонмардони ватандӯст аст, ки иқтидори мудофиавии мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ таҳким ёфта ҳифзи дастоварду музаффариятҳои истиқлол ва суботу амнияти кишвар таъмин мегардад. барои ҷавононе ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ихтиёран шомил мешаванд, дар баробари билети ҳарбӣ инчунин ҳуҷҷати ронандагӣ дода мешавад. ҷавонони ватандӯст ва ғайру диловар баҳри ҳимояи марз буми кишвар дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хизмат намуданро шарафи бузург медонанд, ки ин амали ҷавонон нишони олии ватандӯстӣ ва садоқат ба ватану миллат мебошад. тасмим гирифтем, ки омада баҳри ин миллат, баҳри ин давлат хизмати шоёна кунем ва ногуфта намонад, ки хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ин қарзу фарзи ҳар яки мо ҷавонон мебошад. ва мо ҷавонон имрӯзҳо дар тамоми самтҳо ҳама гуна озодӣ ҳаст ва моро мебояд, ки биёему ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда ва ба ин халқ, ба ин миллат содиқона хизмат кунем. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро ҳар як ҷавонписари кишвари мо, ки синаш ба даъвати хизмати ҳарбӣ расидааст, бояд вазифаи аввалиндараҷаи худ донад. барои ба хизмати ҳарбӣ ҷалб намудани ҷавонони далеру ватандӯст саҳми падару модарон хеле калон мебошад, то ки фарзандонашонро дар рӯҳияи ватандӯстиву инсондӯстӣ тарбия намоянд. мо шукронаи ватани обод ва осудаи худ мекунем. имрӯз хушбахтии ман аст, ки фарзанди ман Нарзуллоев Меҳробҷон бо сари баланд бо ихтиёри худ ба хизмат пешкаш кардем, ки ватани модари худро, номуси худро ҳимоя кунад. сарбаландии мо модарон ҳамин аст, ки фарзандони ба нангу ба номус дорем. ифтихор аз он дорам, ки фарзанди ман Назирзода Сафаралӣ Холмирзо имрӯз ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда ва орзуи онро дорам, ки бо сари баланд аз ин мактаби мардонагӣ, аз ин мактаби обутоби ҳаёт мегузарад ва баҳри ҳифзи марзу буми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳиссаи арзандаи худро мегузорад. ҳузури фаъоли ҷавонони ватандӯст барои адои қарзи шаҳрвандӣ ва хизмат ба ватан дар шаҳр ноҳияҳои мамлакат аз дарки баланди масъулияти ватандории ин қишри ҷомеа дарак медиҳад. барои баландбардоштани ҳисси ватандӯстии насли наврасу ҷавони мамлакат ва дар рӯҳияи ифтихор аз ватандориву эҳтиром ба арзишҳои миллӣ тарбия намудани онҳо низ тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешавад. якчанд нафар шогирдонам бо хоҳиши худашон ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда мехоҳанд хизмати модар ватанро бо сари баланд адо намоянд. албатта расидан ба сулҳу субот ва ноил гаштан ба ваҳдати миллӣ кори осон набуд, лекин матонату ҷасорат, худогоҳиву худшиносӣ, меҳандӯстиву ватанпарастӣ пешвои муаззами миллатамон буд, ки мо ба чунин рӯзҳои наку шарафёб гардидем. эҳсоси баланди ватандӯстии ҷавонон ва майлу иродаи онҳо барои хизмат ба ватан аст, ки артиши миллӣ дар тӯли мавҷудияташ ба як нерӯи пуриқтидору тавоно табдил ёфта, афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат марз буми кишварро ҳифз менамоянд. имрӯз фарзанди ман бо ихтиёри худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон барои хизмат ба ватан ҳозир шуда ва мехоҳад, ки бо сари баланд ин мактаби мардонагии далериро ба итмом расонда хизмати модар ватан барои ҳар як тоҷик писар ин қарз аст. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ қарзи фарзандии ҳар як шаҳрванди мамлакат ба ҳисоб рафта мактаби ҷасорату мардонагӣ ва обу тоб барои насли ҷавон аст. бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ имрӯз насли ҷавони мамлакат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмати модар ватан намуда қарзи фарзандии хешро бо сарбаландӣ адо мекунанд.
дар замони соҳибистиқлолӣ ки дар баробари дигар соҳаҳои хоҷагии халқ инчунин шароити будубоши афсарону сарбозон ва таъмини заминаи моддию техникии сохторҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат беҳтару хубтар гардида, дар ин самт ягон мушкилоту монеагӣ вуҷуд надорад. ҳимояи неъматҳои муқаддас чун озодию истиқлолият ва манфиатҳои миллию давлатӣ вазифаи ҳар як фарди бо нангу номуси ватандӯсту ватанпарвар ва худшиносу худогоҳ буда ҷавонписарон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишварро чун нишонаи олии шарафмандӣ ва мактаби матонату мардонагӣ ва далерию боҳиматӣ ба ҷо меоранд.